Бачаҳое ки Мерседес пурсидагӣ буден, хоб инакта Мерседес С класс солош 2010 ай ӯзи ҳамаҷо шахшуба навор мегирем, тамошо кунем. Хоб объёми мотораш се ай, бензин. Хоб тонировкам кардагӣ ай, ӯзи як салоншам мегирем, салонша як тамошо кунем. Хоб ҳама наворотош кор мекунад. Мультирул, автопилот да. Хоб коробка автомат ай, кондиционер қоидавӣ кор мекунад, лукам дорад. Хафон мегирем, бинем. Хоб ира нақша чанд сум гуфти яка? 140 там номро аста пештамоне. Хеле уҷа тонировкаш чанд хайра? Як сол. Ҳам номро пеш номро аст ханҷа. Хоб 933 33 35 37 занг мезанӣ, хайбо муомила дора. Kia Optima бачо солуш 2015. Хоб боз ҳам аҷо шахшу ба навор мегирем, бародаро тамошо кунен. Бачое ки мехаранд метавонен ки дар такси 11-11 кор кунен. Хоб дорам ҳуҷҷатҳоша хеле ҳамаш ҳаст, мегирӣ фақат кор мекунӣ. Тамошо кунен, мошин маъқултон шавад, хайбо барои шумо пурратар маълумот мета, занг мезанем. Баъд чӣ хеле ҳамин кор дар 11-11 чӣ хеле шед? Ҳам меёвӣ, ҳам зиндагӣ пеш мерава. Вак салонша тамошо кунем, дарош электро. Китобош ҳаст китобои мошина. Хоб ҳама наворотош кор мекунад бачаҳо, мультирул, обогрев сидений. Хоб ҷа пробегша нишон надошта, коробкаш автомат ай, кондиционераш қоидавӣ кор мекунад. Оягам моторшам бигирем ака. Лавин моторш 2.4 ай, газа бензин ё бензин? Бензини холӣ. Чанд кам шаҳрда мегардид дар 100 километр чанд? 11 дар беруни шаҳр 8.5 литр. Дар даруни шаҳр 10-11 та? Бегам. Хоб нақша чанд сум гуфтест яка? Нақша 115 ҳазор боз муомила дора. Номро телефон табгу акамонем 908 87 84 70 занг мезанӣ, хайр бо акам барои шумо пурратар маълумот метавад, бо ҳамсӯҳбат мешавем, бо арзон аним мешавад. Нолда бачо солуш 2004. Хоб боз ҳам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Объёми моторш 1.5 ай, газа бензин, гази евро 14 агай. Хоб як сол уҷа тонировка дора. Чӣ хеле баъд ҳамин масъалаи кузовшаи заги, пусидаги надорам. Хоб як салоншам мегирем бачо, салонша як тамошо кунем. Асои намаъқул мешавад, занг мезанӣ, хайбо муомила дора, бо арзонам мешавад. Хоб нақша чанд сум гуфти ака? 22 там номро телефон тагу монем 951 11 13. Мерседес ҳечка бачо солуш 2000. Хоб объёми мотор як гаштай, газа бензин. Хоб чор баллонаш навай, ана ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ. Салон шак мегирем, салон шак тамошо кунем. 281 ҳазор пробег дошта, коробкаш механика. Кондиционер кор мекунад, ҳа? Кондиционераш. Кондиционер автопилот, кондиционер чӣ голи ки селексион боист бошад. Задний камерам кор мекунад. Ҳам масъалаи кузов чӣ хеле баше? Масъалаи кузов. Куз нав пашка, ягон журнал зиге неч. Пусидагӣ хеле. Не, пусидагӣ мусидагӣ ягон. Хоб, чанд сум гуфтӣ нархша? 60 ҳазор бо савдо мешавад. Ва ҳам номро телефон таг монед. 93 727 45 46 727. Хоб, занг мезанем бачо, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. 60 ҳазор бо савдо мешавад. Мотор аз худ надора? Не, мотор хеле. Мотор 40 сомон мезанад, 80 километр мебарад, 85 километр мебарад. 10 када? 40 сомон 10 10. Мерседес Зайчик бачо, кузовҳои 210-м, солаш 2002. Ба бози ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунед. Объёми моторш 3.2 ай, бензини холӣ. Уҷат тонировкаш 1 сол буд. Уҷат тонировкаш 1 сол бачо. Салон шак мегирем, салон шак тамошо кунед. Коробка автомат ай, кондиционер қоидавӣ кор мекунад. Облук ҳам дора. Мультирул ай. Хоб, даро электро. Хоб, қафоам мегирем, тамошо кунем. Касои да маъқул мешавад бародарон, номрои акара мемонем, занг мезанем, хай бу барои шумо пурратар маълумот метавад. Хай бу ин ахтои дин ҳолати мошина 4 баллон навнек сарсаяниш созад. Хоб, нархша чанд сум гуфтӣ ака? Ҳам номро рамон намешавад. 85 та мега. Номрои телефонша мемонем, занг мезанем, хай бу барои шумо пурратар маълумот метавад. 987 66 66 22. Опел хечибек бачо, солаш 97-м. Хоб, ҷама ҷоша ба навор мегирем, тамошо кунем. Краска родной мега. Хоб, 4 баллона. Чӣ хеле ҳам масъалаи кузовш баршид? Надора, барош электроавдай 268 ҳазор пробег дора. Хоб, коробка механик. Кондиционер чӣ хеле дорава? Дора, акнун насанҷидам. Хоб, 1.6 бензини холия, газ задагӣ нест. Нархша чанд сум гуфтӣ ака? 32 ҳам номро ҳамон мешавад? 910 20 01. Занг мезанӣ, хай бо муомила дора, бо арзонам мешавад. Пагадан. Хоб, бародарон, як Шевролет Ласети аст, солаш 2006. 2006 будан солаш. Объём моторшам 1.6, 1.6 16. Мошина ма хушу ба навор мегирам, бачаҳо бибинед. 4 та резинаш нав. Ҳуҷҷатош 1 сола. Бачаҳо ма хушу ба навор мегирам, бибинед мошина. Салон шад. 4 та электро. Дора кондиционер, дора. Кор мекунанд, а? Кондиционер дора, кондиционерш кор мекунад, коробка механик, шумото электро. Касои даки Шевроле Дайво нестай Шевроле тай. Ҳуҷҷатош яксола. Бензини холи ая? Ё газ бензин? Ҳам газ, ҳам бензин. Газ евро чора? Гази простой. Там газа истифода. Чанд 40 000 кията? 40 000 бо савдо мешавад ягон ка? Ҳа, мешавад. Номро телефон така. 902 902 90 90 80 08 80 08. Хоб бачо занг мезанед. Мошин ҳолатш беҳтарин ай. Мошин тоза шуро ай хай. Бо савдо мешавад. Астраҷи караванаш бачо солаш 98-м. Хоб то моҳи марти 2021 уҷа дора. Газ бензина 1.6. Салон шак мегирем бачо, салон шак тамошо кунед. Хоб коробкаш механик. Ин кондиционер надору ха? Дорав кор намекунам. О, дорав кор намекунам. Чӣ хеле бана масъалаи кузовш хеле шеф. Хезагӣ, пусидагӣ. Не, пусидагӣ надора, задагӣ чагӣ надора. Ай мошин якам кор дора. Хоб чанд сум гуфтӣ баъди рака? 35 там номро телефон тагу монем. 908 908 83 44 49 83 44 49 кор мекунад ха? 24.